салому алайкум дӯстони азиз, подписчикони канали Бахш ТВ. имрӯз мо тасмим гирифтем ки ноҳияи ба худ ҳамсоя, пешина бохтар ва имрӯза кушониён навор кунем, пешкаши мардум кунем. ғарибое ҳастанд, бачаҳое ҳастанд аз ватан дур, аз ноҳия дур. бари онҳо каме ҳам бошад як бор ноҳияи худро бинанд. ман фикр мекунам яке аз беҳтарин ноҳияҳо мебошад ин ноҳия. барои мо навор кардем ки шумо бинен як давраи бачагиётонро ки дар кӯчаҳо мегаштем. мо тасмим гирифтем ки ҳамин чиза нишон диҳем. фақат аз шумо лайк, подписатсия кардан. боқӣ дар паноҳи худо бошед, наворро бинен, бо суҳбат мекунем.
неҷо маркази ноҳияи кушониён, яъне ноҳияи бохтари пештара, майдони исмоили сомонӣ. баъзе аз ин тараф майдони исмоили сомонӣ рӯпарӯ кохи ноҳия мебинем.
кӯчаи марказӣ охири кӯча мебошад. агар нафароне ки хоҳанд ки районашонро навор гирем, таги ҳамин видео комментария кунед ки кадом районро рафтан мехоҳем навор кунем. мо кӯшиш мекунем аз ин дида беҳтар кунем. аз ҳамин лиҳоз подписатсия кунед, лайка бошем ва фикротонро нависем. шумо кадом ноҳияи ба мо наздик агар гӯем, мо рафта мебинем. ташаккур ба диққататон.